малика ва омина ҳар рӯз ба назди Оламбӣ меоянд. онҳо ҳамдарсанд. дар синфи севум ва дар як мактаби миёнаи ноҳияи Муъминобод мехонанд. Оламбӣ маҳюб аст. ба сабаби ях бастани роҳҳо ба дарс рафтан наметавонад. аз оғози таҳсил беш аз як ҳафта гузашт. малика ва омина дарсҳоро бо Оламбӣ такрор мекунанд, то ӯ аз дигарон ақиб намонад. خیلی دست بخوام نه ای طلبامون ای درسم راضیم آینده دکتر اپریسیونی. малика ва омина дар рӯзҳои бебарфӣ Оламбиро бо навбат ба мактаб мебаранд. мегӯянд агар рӯзе ҳамдарси худро набинанд эҳсоси оромӣ надоранд. اگر نروم مکتب میایم پیشش میگیم که می نویسیم قطعش وظیفه خانگی رو با قدر بازی میکنیم بعد میریم خونم. خانواده‌ی Оламбӣ дар семоҳагии ӯ огоҳ шудаанд ки пояш нуқс дорад. муолиҷаро аз он вақт шурӯъ кардаанд. модараш мегӯяд табибон роҳ нагаштани Оламбиро ба мушкили майнаи сар рабт додаанд. дар 2 солагӣ як ҷарроҳиро пушти сар кардааст. пайвандон умед доранд ӯро дар хориҷа табобат кунанд. табибои худмон ягон гап назаданд, не ки мо ёфтем духтуре ки нишон додем, мисол чизои томография мира гуфтанд ки биёрен, мо мисол даҷа мекунем табобат мешавад, табобат шаванда мо ҳам маблаға натонистем ба даст оварда ки духтарчамона бибарем. ноҳияи Муъминобод кӯҳистони